падаре дар як деҳаи ҷануби тоҷикистон чанд моҳи охир талош дорад озордиҳандаи писари 8 солаш ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашида шавад. писари ӯ мавриди озори ҷинсӣ қарор гирифтааст. ба гуфтаи падар ки аз назари ахлоқӣ намехоҳад исму маҳалли зисташ ошкор шавад, ин ҷиноят аз ҷониби як хатмкардаи мактабе содир шудааст ки дар ҳамин деҳа ба сар мебарад. дар баробари ин падар боз ду хонаводаи дигар бо айни чунин шикоят аз болои ҳамин ноболиғ ба додситонӣ муроҷиат карданд. ҳодиса моҳи июн рух дод ва озордиҳанда моҳи сентябр мавриди боздошт қарор гирифт. падар наметавонад дарди фарзандашро орому беасабоният нақл кунад. дар як суҳбат бо радиои озодӣ рӯзи 19 сентябр ӯ гуфт ки ин ҳодиса зиндагии хонаводаро дар як рӯз дигар кард. баробар ба азияти рӯҳии ҳамагон дар хона кӯдаки шуху беғамаш ба як тифли тарсуву одамгурез табдил шуд. вай мегӯяд баъди таҷовуз озордиҳандааш кӯдакро боз латукуб ва ҳам таҳдид кардааст ки ба касе лаб накушояд. падар мегӯяд дар тамоми ин гирӯдорҳои охиронашон посухи падари озордиҳанда ҳеҷ гоҳ аз хотираш намеравад. падари ҷавони боздоштшуда гуфтааст дар ҷавонӣ ҳар кор мешавад, беақлӣ мекунанд. ҳоло танҳо орзуи хонаводаи кӯдак ин аст ки адолат тантана кунад ва ҷинояткор сазои корашро бубинад. Самали чениш кардам, бурдум саша ренги кардам, сарам хели ренги нишон метад хат тафидаги урям ана бини маҳкам дору кол хела гирифтам чени кардам. Бо ана хели шавум мешада ай хона ба ай хона ай хона ба ай хона мерам. Мефаҳмӣ ки кам хели ҳаста хели ранг кашина нест. мақсад мефаҳмӣ ки хела ки ҳаста чишмуша дига хели мекуна. ранг руш хели зарчоб мисол. гирифтам бурдан ам белав да клика гуфтан ам суда файротон мекунам. Ё аз рӯи нақли тифл ва кӯдакони озордидаи дигар ҷавон ба ваъдаи нишон додани заргӯшҳо онҳоро савори велосипед ба як деҳаи ҳамсояи дигар бурда таҷовуз кардааст. мисли ин падар волидони дигари кӯдакони озордида ҳарос доранд ки осеби ҷисмониву равонии фарзандонашон тамоми умр дар зиндагии онҳо таъсиргузор мешавад. дар додситонии маҳаллӣ вуҷуди ин парвандаи ҷиноиро ба радиои озодӣ тасдиқ карданд, вале гуфтанд феълан дар ҷараёни тафтишот аз шарҳи матбуотии он худдорӣ мекунанд. модари 5 фарзанди дигар саломат мегӯяд тифли 5 солаш 2 сол пеш дар шароити ҳамсон аз ҷониби ду ноболиғ ҳамсояашон таҷовуз шудааст. баъди таҷовузи тифл дар як алафзори соли 2015 зоҳиран ба хотири рӯйпӯш шудани ҷиноят кӯдакро ба об мепартоянд, вале тасодуфан ӯ зинда монда ба хона бармегардад. модар мегӯяд 2 сол аст ки осори таҷовузро дар тани кӯдак табобат мекунад, вале ин муолиҷаҳо ҳам бино ба тангдастии хонавода мунтазам ва сари вақт сурат намегиранд. خوب کردن نمیتونست گیلیستا من میگم چیگاه خیشدگی دکترایم اما چیمونا مراجعت کردم گفتم برین همه خیال کنین خیلی برین میسور توبت شا بگیرین انا داری همسایگاری گفتم که خیلی مایلش همش باری من کردن که ای صغیره قطی کودکاش اومدن مورا تهمت میکنن نه که من تهمت نمیکنم من خدای طولو میترسم من بنده مسلمانم بغیر در پیسرچه من یک کسی دیگر همیشه چوکشا بودیم بلیزبه و یا با فهمیدن که میسومایده گناهگانه. ба фарқ аз қиссаи аввал ин модар ба ҷое шикоят накардааст. мегӯяд модари танҳову дастнигар аст ва хонаводаҳои ҷавонҳои озордида таҳдид карданд агар пулис хабар ёбад ҳоли ӯ бад мешавад. дар бораи ҳодиса дар ин хонавода ҳоло фақат як созмони ҷамъиятӣ дар бохтар огаҳӣ дорад. ба ин созмон ҳам модар аз ночорӣ барои дарёфти кӯмаки молӣ ҷиҳати табобати писараш муроҷиат кардааст. масъулони ин созмон дар суҳбат ба радиои озодӣ гуфтанд ба хотири амнияти ин хонавода ва хоҳиши ин модар қазия то ба додгоҳ кашонда нашудааст. волидони қурбониёни хурдсоли озори ҷинсӣ дар тоҷикистон мегӯянд ин кӯдакон баъди ин ҳодисаҳо тарсуву хеле нобовар ва одамгурез шуданд. волидон аз он нигаронанд ки таъсири ин ҳодиса абадан дар зиндагии онҳо нақш хоҳад гузошт. бо мушоҳида аз чунин ҳодисаҳо ва ҳам ин ду сарнавишт ки дар ҳар ду ҳолат ҳам афроди барои кӯдакон шиносу ҳамсоя ба онҳо дастдарозӣ карданд, равонпизишкон мегӯянд ки дар бисёр ҳолатҳо ҷиноятҳои марбут ба таҷовузи кӯдакон аз сӯи афроди барои кӯдакшинос содир мешавад ки кӯдак онҳоро мешиносаду ба онҳо эътимод дорад. қонунҳои тоҷикистон педофилия ё озори ҷинсии кӯдаконро ҳамчун ҷинояти сангин арзёбӣ мекунад ва барои муҷримон аз 15 то 25 соли зиндонро пешбинӣ мекунад. равоншиносон мегӯянд кӯдакони таҷовузшуда дар баробари озори ҷисмонӣ осеби шадиди равонӣ мебинанд ва бархе як умр таҳти таъсири ин ҳодиса мемонанд. равоншинос шерзод мусрифшоев мегӯяд ин кӯдакон худбовариро аз даст медиҳанд ва худро ҳамеша дар зиндагӣ як шахси ҳақиру озурда ва беэҳтиром эҳсос мекунанд. вай мегӯяд дар баробари мушкили равонӣ кори
меъда ва рӯдаи афроди озори ҷинсӣ дида нуқс пайдо мекунад. озори ҷинсӣ нисбат ба кӯдакон як захме барои онҳо хоҳад буд ки тамоми умр бардошташ барояшон гаронӣ мекунад. равоншиносон барои пешгирӣ аз чунин ҳодисаҳои сангин ба қурбониёни таҷовузи ҷинсӣ тавсия медиҳанд ки ба ҷои сукуту пинҳонкорӣ баръакс бояд ба пулис ва созмонҳои офиятрасон муроҷиат кунанд то педофил ё озордиҳандаи кӯдак ҳатман ҷазо бинад, вагарна хатари осеб дидани кӯдакони дигар бештар мешавад. афзоиши озори ҷинсии кӯдакон як моиаи нигаронии мақомоти тоҷикистон шудааст. додситони кулли кишвар дар соли 2013 аз афзоиши озори ҷинсии кӯдакон нигаронӣ карда буд. ба гуфтаи мақомот дар 15 соли ахир мизони ҷиноятҳои ахлоқӣ дар кишвар 100% афзоиш ёфтааст. ба таъкиди мақомот танҳо дар 2 соли ахир 48 ҳолати зӯроварии ҷинсӣ нисбат ба кӯдакон сабт шудааст. ин мавзӯъ дар нишасти ахири